ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Профсоюз қарор дорем. Аз ин тараф Генпрокуратура ва аз ин тараф бошад Ёвар. мағозаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, кӯчаи Ҳувайдуллоев. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва мағозаи фурӯшии имрӯзамон помещения дар ман ҳамин бино ҷойгир аст. ман ҳамин помещения мебошад дӯстони азиз, 36 метри квадрати мебошад. Навормона ҳатман то охире тамошо кунед. баъд аз сабти мағоза нархи мағозаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. мағозаи фурӯшии имрӯзамон чӣ хеле ки гуфтем 36 метри квадрати мебошад дӯстони азиз, бо таъмир аст. дар минтақаи Профсоюз ҷойгир мебошад, кӯчаи Ҳувайдуллоев. бениҳоят минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз, минтақаи хуб, минтақаи серодам. дар наздикии мағоза мактабҳо, садикҳо ва дигар ҷойҳои серодам мебошад дӯстони азиз, яъне бо мизоҷон умуман мушкилӣ намешавад. метавонед ин мағозаро харидорӣ карда ба иҷора според ё ин ки тиҷорати шахсии худатонро оғоз кунед. дӯстони гиромӣ, дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо писанд аст, ҳамон тиҷоратро метавонед шурӯъ кунед. стоматология, маркази тиб, мағоза, мағозаи масъулияти сохтмонӣ ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст. марҳамат дӯстони азиз, ҳамаи розеткаҳо часпондагӣ дӯстони азиз, барқ доимӣ мебошад, вентилятсияам гузарондагӣ. метавонед дӯстони азиз сартарошхона кунед ё ин ки мағозаи либоса кушоед. дар ин ҷо ҷои гардироб мебошад. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят имконияти хуб аст барои шурӯъ кардани тиҷорати худ ё ин ки ба иҷора споридан ва даромади хуб ҳар моҳ гирифтан. дӯстони азиз, марҳамат, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, минтақаи серодам. нархи мағоза бошад 195 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мағоза дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5300 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. мағоза срочна фавран фурӯхта мешавад дӯстони азиз. марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед, срочна фурӯхта мешавад. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.